салом дӯстои азиз, хушомадед ба яке аз дигар влого. дар ин влог ман шумода мехоҳам ки нишон диҳам ки сари Эминҷон чӣ хел тағйир ёфтааст. ин влог 2 моҳ паси аяму ҳелмети сарша монданай. иҷа мо омадем расидем духтурда. аввал ресепшениста мебинем, баъд медурем дарини як комната кӯдака тайёр карда меистем, то вақти омада кӯдака гирифтанашон барои 3D сурат бурданашон. ям ай сурати 3D гирифтагишон успед накардамша хайки парагирамша ва иҷа ҳами бозича Эминҷонда маъқул шуда қити ҳавай бози касте. иҷа духтуруш омадак дар бораи ҳамно гап задани шуд. худшамеги мефаҳмида бошам тахширо гӯш карда истодае ки ҳам духтура иҷа ҳама тарафа нишон дода истае тамоми гирдунавоҳи сарша, боло, поён, лунҷоша, пушти сарша ки чанд қадар буромадаги ва дами сурати нишон додагиш ба параги маълумае ки чӣ хел сари Эминҷон тағйир кардаги. ва иҷа ранги ҳар вақта бори мебияд, худаш дасташ кади чустурат мекуна, пушти сари кӯдака, гирди сари кӯдака бо ҳелметча мепӯшона, мебина ки куҷо куҷоша аҷаст кардан дар кора мера карда мебиёра, баъд бо сантиметр мекуна ки чанд қадар сари кӯдак инкишоф ёфтагиай. бо баъди скеҷулаш ҳамахел шуда ки ҳар 2 ҳафта пас оварда бо Эминҷон нишон медиҳем ҳелметча аҷаст мекунан ай сари нав то 2 моҳи дигая. ба ҳамин дӯстои азиз влоги рӯза ба охир мерасад. то влогҳои ояндая агар видео маъқул шудагӣ бошад лайк, коммент ва подписатсия кунед. бай бай.